Я бисёриё сахт интизор будан. Ассалому алайкум. Як бори дигар Шураҷон. Ана имрӯз мо видео ба навор мегирем дар масъалаи кор дар Яндекс Доставка. Мошинчаи бародарро нигоҳ кунед. Peugeot. Молодец, чисто, приятно гуфти гапо. Ҳозир мешинем, суҳбат мекунем. Полностью процесси кора мефаҳмонад. 300,000 мезани амуда? Ҳозир не? Биё шишта полностью ҳамара мефаҳмонем агар не. Ия, чӣ ба ях мекунӣ? Ира ма чӣ кунам? Унам мешава кам бишин. Азоба диде не? Пора дар пеш мегирӣ. Айна ма поён кардам полностью. Ҳеҷ кунам мекунам. Чӣ намекунам? Не. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ана бародармон Шӯҳрат имрӯз дар хизмати мо ва шумо. Азо раҳмат ки рӯзӣ шидед барои видео ба навор гирифтан. Ана ма якчанд савола сабират кардагим, ҷамъ кардагим, саволое ки сахт интересне именно дар тарифи грузовое ки мисол шумо кор мекунед бародар. Чанд қашид кор мекунед? 1 сол шуд да. 1 сол 1 моҳ. Хоб, аз рӯи комментариё, аз рӯи гуфтаҳои мардум мо як хулоса дар бар омадем ки именно ҳамин видеоро кунем имрӯз ва саволоро ба бародармон тиҳем, чунки таҷрибаи коришон дар тарифи доставка хеле калонаи бародаро, плюс ман худмам чанд сол кор кардагим. Ҳозир бо ёрии ҳамдигар хеле маълумоти хуба ба шумо мерасонем. 1 сол шуд кор мекунед бародар. Мошина чанд пул гирифте? ин мошина 700,000 гирифтем. 700,000. Бале. Хоб, 1 сола шумо оккупатсия кардем полностью? Худова шукр. 700,000 гирифтен. Ғайр аз 700,000 бо як мошин дига сабират шид ё ки ба як зангирира? Ак худора шукр мо оила дорем. Худора шукр. Беҳтарин дуюм зан? Не, як дуюм зан дар кор нест. Ҷанг мекунед янга? Худора шукр пули мошина я дигарам бигем кор кардем. Хай зиндагӣ да Исусо расход кардем. Хуб, беҳтарин шумо даволен. Шумо беҳтарин. Хоб, сета плюс ва сета минуси кор дар тарифи Яндекс Доставка грузовое. Якам минус шамия ки ҳозир центрда агар надони раҳроро надони, мисол навигатор кор намекунад, якам минус. Диемш ки ами урусурам сӯз бидони қиинчдеги ӯзи забони руси. Бале, надони. Хай раҳро як занг мезан, як клиент. Ҳозир Яндексда бисёр воменесан. Мы позвонили водителю, мы его не понимали. Я ему гуфтам, удивление. Заблокируют экран. Редко. Оли як бор дубор жимадам рой када намедонам қад кадомш не то гап задам. Ҳастай натистош, ҳаста ие. Семеш ами ки парковка проблем не. Со азоб мекаш. Ами шустри як набоши, данг накни, гап зада натони қати клиент қат угари накни. Со штраф бисёр мекини. Ман ҳамин момента ба шумо мефаҳмонам бародаро, ба қайд мегирем боли подробно, чӣ бародармон мисол Шӯраҷон фаҳмондан. Дар ҳолате ки шумо заказа қабул мекунед дар доставка бисёр ҳолата шумо бояд мисол аз двери до двери ё ки мисол ба даруни магазин ё ки ба даруни склад бурдан дар кора. Дар ҳолате ки шумо дар центр қарор доред, гирду атроф пирри камера ҳастай, як, дуюм мошино солярис цод мегзаранд ва ё ам дар даруни мошин камера доранд, ай пеши мошинтон гузаштасан уже фиксируд мекунанд. Сеюм урзи ана ваяй. Сеюм бо пиёда яъне чун парковщико мегарданд, мошинои шуморо ба навор мегиранд ва чорум просто пастарони одам ба программаи помощник Москвы шуморо сурат мегиранд мошинтона. Дар ин ҳолат ҳаракат мекунед бародаро, ака конечно нарушад намекунед. Якум шумо занг мезанед клиент даштоби шлагбаум шояд ё ки мошина мегиред. Линица намекунед. Яъне тамбалӣ намекунед бародарҷон мошина дар як чиз да дур да мондан да мақсад. Дигар не меверам ташт ами муну медам мебрум. Медав меброй мошин нест. Медав меброй мошин 5000 штраф. Ё ки хотя бы как минимум агар ки нами ягон 10-15 метр бошад ки дидестен шумо прям успед мекунед, латакати маҳкам кардӣ, давиди доди, омадӣ бо латара снимат мекунед бародар. Барои ки агар ки латара шумо снимат накунед, одамияи ҳуштон аз пушти фикри зиндагӣ, кор, доставка, аренда латара нагирифтӣ, ҳай кардӣ, праватона лишад мекунад бародаро. Дар ин масъала илтимос эҳтиёт бошед. Хоб, ана дар як рӯз чанд сум кор карда мешавад? Дар як рӯз ҳозир сезонаи моҳи декабр, ноябр хайна тамом шид, декабр сар шид. Кайфсен нест. Хе бугӯи ранги усолина нест кор. Хай худора шукр ай ҳами кори як коро мақсад корои вазбин, мисол стройка ё ягон бо чи ҳам дворники мисол. Як шумо бародаро чи накунед ки мо шуморо паз задем. Ман худам стройка кор кардагим, 3 моҳ кор кардагим ку гаррени азобай. Ин момента ман ҳолли ба мегӯям ки перевивад мекунам. Ман нигоҳ кунем бародаро, ман дар ҳақиқатан хондам дар ҳолате ки мо дар масъалаи Вайлберс видео кардем стройка ва дигар гуфтем, бародаро дигар хел фаҳмиданд. Ман стройка кор кардагим, ман дворник, ман грузчикӣ кор кардагим, бародар кор кардагӣ. Кори стройка ва кори чизо беҳтарин кор ай бародаро пас равнини тавошто мисол мардум дуздӣ мекунанд, ғариб мекунанд, мисол мошенникӣ мекунанд, одамфиребӣ мекунанд. Просто сама ситуатсияро фаҳмондасен. Ҳаста шахсиятое ки ба ваё стройка маъқул ай, ҳаста шахсиятое ки ба ваё мисол доставка маъқул ай. Хоб, барои ҳамин илтимос ҳама вақт якдигарфаҳмӣ бошав ва
интихоби якдигарро мо ҳурмат кунем. Бародарҷон фаҳмондааст ки чемаи стройкаву чемаи дворникӣ, чемаи складо шумода мисол мошинкати хубтара но иҷода як моменти дигара ба қайд гирифтан дар коре ки шумо бояд тайёр бошед ба штрафи, ба гаи манъ кардан, ба мошини вайрон шудану мисол ба аренда платит кардан. Хай мошини аи бародарай. Хоб далши дар як рӯз чанд сум кор карда мешавад? ҳозир ами средним 7000, 8000, 9000 кор карди средни. Ами тоза шамада бугӯ. Тозаш 6000, 7000. 6-7. Смотря одам чӣ хеле расход мекунад як рӯза. Мисол ҳами аки смотря одам правильно мисол но мо средний расхода бояд ҳисоб кунем. Средний ами минимум 5000, 6000 кор кунӣ мешавад. 5-6 кор мешавад. Беҳтарин ана графики кори шумо бародар соати чанд мебаред? Ман ами 8-20 ай хона мебарам, то машина заид мекунам Исус, ман маслаша мебинам, як гирдванаша то мекунам ку хай одами як гапши як балон. Беҳтарин бародарҷоно ира ҳатман шумо дар хотиртон гирен. Низам мирзаика мерезим ҳар сари то чӣ накунам. Состояние машина нигоҳ мекунем баъд намебинем. Соати 9. 20 такам 10 такам ё 9 да мехелда. Хоб дар масъалаи вай чӣ гуфтани плюс минусоша гуфтем. Плюсш ҷод гармай худораш ки машин дошта бошӣ, хиникида кор намекунӣ. Шеф надорӣ дар тори сар, свободный график дорӣ. Соат 1 шаб бихе буфорат бихе кор кун. Соат 10 форат 10. Соат 10 форат бихе 10 кор кун. 12 бошад 12. Лекин ҳами як совет ки шав кор накунен. Ҳеҷ вақт шав кор накунен. Шав машин камай, одам камай берунда. Як гаи ман мекунам мисол. Як акпеш як гаи. Фанд фреб я одамои пастарони мегзара. Як хай гуфта намешавад. кадоме ки мехоҳем кор кунем дар таърифи доставка ё ки уже кор кардестин дар любой шаҳри Россия қарор дорем, фарқият надорад. Москва, Питер, мисол Екатеринбург, Сочи, Казан ва дигару дигар. Лада Гранта, Лада Ларгус, грузовую мисол кадом таърифда ҳастен ё ки дар таксию дигару дигар шумо метавонед дар номере ки рӯи экран даст смело муроҷиат кунед. Бародаро подключение парк да 3% моментально любое время бе ягон камбудӣ 24 соат шумо метавонед пул снимат кунед. Любой сум бародаро хеле не ки ягон ограничение бошад 20000 да 10000 да 30000 да. Просто даромадӣ як кнопкаро ҷиқидӣ снимат кардӣ. Хоҳи 6 саҳар снимат кунед, хоҳи бега, хоҳи 2 шаб бародаро бе ягон мушкилӣ фақат подключение да метавонед дар номерое ки рӯи экран даст муроҷиат кунед. Хоб ози ай саҳар то бегаҳа шумо мебаред кор мекунед бародарҷон 8-9000 задестин спокойно ба машинистон. Бензин мерези абед Исус ами гуфтам 6-7000 тоза минимум 5000 кор. Беҳтарин. Получается я мода шумо спокойно тоза 150000 розӣ кор кардесен. 150000 худошиги шидестай. Лекин парковка штраф бия инитари чизошон учитват кардан дар кор. Дар масъалаи парковкаву дар масъалаи штрафу эвакуатору дигару дигар ман ду чиро мефаҳмонам. Мисол бо бародарҷон ҳамиҷа бо ёрии якдигар агар ки бо дар байни шумо бошанд бародарое ки мефаҳмед ягон лайфхак медонед, ягон система медонед, як чизе медонед ки барои мардум фоида мерасонад, ҳатман бародаро дар комментария нависед дигарода дарс мешавад. Хоб дар ҳолате ки шумо заказа мегирен мебиёед бародаро шлагбаумай. Мисол клиент аму одаме ки заказ кардаги мумкин доступ ба шлагбаум надорад, мисол мумкин ҳуй карда натавонад, мумкин ки мисол даже ҳуй кунам возможност набошад одамие. Шумо омадем бародаро дидестен ки дар ҳамуҷа истодан намешавад. Шарт нест шумо мошина дар уҷа монед, мошина раҳа барои раҳи дигароро маҳкам кунед, болои хутонда проблема кунед, мошинатонро эвакуировать кунад ё ки мошинатонда штраф биёяд. Чунки дар Москва чӣ хеле ки мо гуфтем, ана чанд намуди вай ҳастай. Ин камера то што фиксировать мекунам, мошино мегзаранд, съёмка мекунам, мошинои цод ҳастай бародаро, ана одамое ки парковщикан заниматься мекунанд, баъд самое главное ки и отдельно просто посторонние одамо, любой шаҳрванд, ход тоҷик, ход узбеку, урусу дигару дигар приложение доранд, приложенияи помощник Москвы. Мошини шуморо сурат мегирад, дар мошини шумо штраф меояд дар ҳолате ки назди знаки запрещенная остановкада шумо мошина мондагӣ. Барои ҳамин дар ин масъала танбалӣ накунем бародаро, откровенно да, мисол ҳамин дидем ки як 100 метр, 200 метр, 50 метр рафтан дар курай, ягон ҷои вайш нест, як ҷои дуртар да, як ҷои безопасный, як ҷои бесплатный парковка да мошина парковка мекунӣ, медави мерай, товара метӣ, мисол чизе надори, коробка, запчаст чизе набоша, заказа метӣ, мебиёи спокойно мошина мешинӣ, мерай. Ё ки дар дигар ҳолат рафту одамия дидестен ки ягон 20 метрай, 15 метрай шумо уже примерно уже ай рӯи таҷрибатон шумо медонед ки успед мекунед, да, на мошина мондам, давидам, рафтам, додам, омадам, лекин успед мекунам надорам, медонед чӣ? ҷошта сурат мегиранд, 2-3 минута уже сурат мегиранд, мошин мегзара, камерау, парковщику, одамо. Лата кати мегири, маҳкам мекунӣ номероро бародаро, медави метӣ, миёи латара мегирӣ. ҳошад дар пишти зиндагӣ бародаро, аренда, кору, такси, арусу, зану, фарзанду дигару дигар бахшиш латара агар нагирӣ, тамом, правотона лишат мекунам. Барои ҳамин дар ин чиз серьёзно относиться кунем. Ман инра совет наметиҳам, но ҳастаи моментое ки шумо винужденин, ҳастаи моментое ки шумо бояд ҳамин кора кунем, чунки и бародарам мондааст, манам мондам, ин кор ғайриқонуние кардан дар кор нестаю, но
اون وقت выход нест шумо бояд ҳамихе кинед чунки ҷое ки ҳаста 1 километр мисол барои ҳамон латора хотиртон набарорем бародаро. хоб крайний случай нашид хайч конам ҳам 10-15 минута ам парковка 450 сум боша ами Агар агар ки- 150 рубл меша Бале, бале, и бале. аю хубаки 5000 штрафот кунад Бале. риск бисёр меша бале приложениеро скачат мекунанд ва ам мекунанд. 10 минут 15 минута хай дига крайний илож нашид хуба ҳеч хай медони плита мисол клиент я хело вақт метия мега хорошо я буду оплачивать мега мисол но леки нашид хай дига чико мекунем агарам бикунӣ иам расход мешаваю ака и лучшее ки штраф миоя штраф мекунам 5000 чемай 5000 да Бале. и хубае ки рисковати калон нам мекунед. хаб баъд беҳтарин мешава биё чиза нишон тем. Ози бародаро мо аз рӯи ана статистикае ки бародар кор кардистай мисол ҳамонро мебинем чунки метавона любой чӣ гуфтаам гирам мо бояд бовар накунем. беҳтарин мешавад биё. Так. имрӯз дар соати ход ана чика ки дестем бародаро ман скриншота шумо даба нишон метиҳам. Мисол рӯзи чоршанбе 7300, рӯзи панҷшанбе 10000, рӯзи ҷумъа 7000 кор кардаги нестай ҷумъа, рӯзи шанбе тоже кор кардаги нестай, рӯзи бозор вообще кор кардаги нест, я заказ баромадаги далша яқаби кор. рӯзи понедельник яъне душанбе камтар кор кардааст ва имрӯз бошад чанд заказ даст? 3 заказ? соат 9 ромадан соати 12 ба занг задику на то 12 хай худоро шукр 4300 4 заказ да? 4 заказ бале беҳтарин бародаро ира ман дар рӯи экран мемонам. Агар ки бошад боз саволое ки мисол дар масъалаи Яндекс доставка тариф грузовой бародаро любой саволе ки шумо да интересни ҳаста шумо метавонед дар комментария нависен. ана мо ҳаракат мекунем по возможности ман таксопарку плюс мисол бародар шура дар комментариҳо шумо ҷавоб медиҳад. агар раваду бо одамияи бародаро шумо дорен ягон маълумоти хуб дар масъалаи доставка грузовой дигару дигар шуморо нависен дигарода дарс мешавад. агар ягон камбудӣ бошад нависед мо ҳаракат мекунем дар оянда ислоҳ кунем. ягон шумо монда ҳаст ё не? мондаш ҳамия ки ҳами ҷое ки 80000 100000 оилӣ гирифтесен нистоитае ки партием биёен мошин бихарен ё аренда бигирен кор кунен ки мисол ҳам ҷои шумода мумкин боша ози 150000 мисол редка мешавад 200000 ам кор мекунем хел вақт инҷода ман мегӯям ки ана ин момента ман аз старани хел ҳисоб мекунам нигоҳ мекунам чунки мисол ҳозе ки 150000 200000 бародар кор мекунад и барои иҷа барои и хел результатҳо кардагия уже хеле таҷрибаи калон дорад. мисол бо шахсияте ки ҳозир бидам кора парту мерам унҷа 200000 кор мекунам шиданаш мумкин аст не нест не шиданаш мумкин аю но редка и шахсиятҳое ки зависит мекунад забони русиро медонанд фаҳмоишон хубтара мисол шустрак ҳастанд. ани то што ман бишинам мошиндао бегардам бигӯм 12000 кор мекунам медаванд рӯзи дароз сериал тамошо мекунанд мисол сигарет мекашанд пеши ҷура мерам пеши вай мерам бегашид кор нест и хел нест бояд график бошад бояд дисциплина бошад баъд уже шумо як результат мекунед. дуруст? ҳазор омад барои маълумоти хуб мо миннатдорем бародаро. ассалому алайкум.